мақомоти матбуотии маъмурияти шаҳри шаҳринав номи худро аз ҳақиқати шаҳри нав ба файзи пешво тағйир додааст таҳририяти нашрия мегӯяд ки тағйир ёфтани номгузорӣ ба мурури замон тааллуқ дорад сармуҳаррири ҳафтанома ҳикматулло сатторӣ дар ҳамсуҳбат бо радиои озодӣ гуфтааст ки номи кӯҳнаи нашрия ба замони муосир рост намеояд ҳақиқати шаҳри нав ин номи даври шӯравӣ буд ва солҳои охир масъулони нашрия бо эҷоди номи нав машғул буданд ҳатто дар ин бора озмун эълон шуда буд дар натиҷа номи файзи пешво интихоб шуд хабардод ӯ ҳафтанома соли 19н3 асос гузошта шудааст ва дар як моҳ чшаш маротиба бо 2600 адад нашр мешавад дар саҳифаҳои он асосан қарорҳои ҳукумат ва маводҳои таблиғотиву ташвиқотӣ нашр мешавад муҳтарам эмомалӣ раҳмон ёдрас мекунем ки солҳои дароз ба раҳмон ҳамчун ҷаноби олӣ муроҷиат карда мешуд вале соли 2016 золим унвони нав пайдо кард пешвои миллат мушоҳидон қайд намуданд ки сол аз сол режими раҳмон ва ҳаммаслакону лаганбардоронаш дар хусуси шахсиятпарастии раисҷумҳур рекордҳои нав мегузоранд режим ба аҳолии кишвар сифатеро таҳмил медиҳад ки ба хулку маданияти таърихии онҳо зидд мебошад зеро лаганбардорӣ ва чоплӯсӣ кардан ба золим сифати ба аҳолии тоҷикистон бегона мебошад албатта ин таваҷҷубовар нест зеро ҳадиси шариф муносибати дурустро нисбати халифаи қонунӣ меомӯзонад амироне мешаванд шумо корҳои нек ва бади онҳоро мебинед касе бадиро бифаҳмад ӯ ба он шарик нест касе бадиро наҳӣ кунад наҷот ёфтааст аммо касе розишуда пайравӣ кунад ҳалок шудааст дар хусуси роҳмон ки бо қонунҳои секуляристӣ ҳукм меронад ва бо туфайли душманони аз хориҷбудаи мардуми тоҷикистон ҳукуматашро нигоҳ медорад чӣ бояд гуфт